салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародари азиз, ҳаматон занг мезадем ки мақсад ки граждании Россия арзон шида як нашуда аксия рафтесай хонаи худо. Граждании Россия 100,000 касе ки мерава марҳамат. Уже мақсад ки бародаро ҷамъ шидагиянд. дӯстони азиз, видеоҳои ман ҳамин хелам боша, бекачест мақсад сифаташ пастам боша. Алҳамдулиллоҳ чӣ мега результати хуб доран. 20 числа равон мекунем фақат граждании Россия. дӯстони азиз, аксия рафтааст 30,000 скидка, яъне ки 100,000 рози кадми граждании Россияи паспорти загранпаспорти Россия дора. иншоаллоҳ нависе дами рақамҳои мемонам. бародарак худ ҷавоб метиҳад қудратҳо ай шаҳри Қирғанай фирмаи моим Салоҳ Умра иншоаллоҳ равон мекунад. ба ҳамн хотир дарҳол то 20 числа успеҳ кунед барои 100,000. баъди бо 20 числа бо 130,000 мешавад. худо нигаҳдор. интизори зангои шумо. ассалому алайкум. каналса да тай нами видео мондагим. ба ҳамн хотир дӯсто бидуред бо савол ҷавоб дам касе ки меравад чӣ маълумоте мешавад, чизе мешавад дар бораи ҳаҷ, дар ҳамин силка мешавад. иншоаллоҳ бидуред подписа кунед, дастгирӣ кунед. салом бо аксия иншоаллоҳ бо ай пеши аксия. худованд нигаҳбонтон бошад. ассалому алайкум. одамои чи инстаграм силка надоранд, дар ютуб фақат гузаред.